Ассалому алейкум ҳамватанони азиз, хуш омадед бар канали Душанбе Сити. Мо имрӯз қарор дорем дар ноҳияи Сино. Хонаи мо айнам ҷа сар меша то инай забора. Чи ноҳияи Сино дарвозаи Чимтепа гипразем 350 метр. Ай дарвозаи Чимтепа масҷиди ҷумъахонӣ, мактаб, стадион дар бараш часпидагиай. Ноҳияи Сино, маҳаллаи Сомон 148. Медароем дар рӯи хона. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. 13 сотиқ ҳамватанони азиз мебошад. 2 ошёна, 8 комната дорад. Айнами комнаташ сар мекунем. Меҳмонхона. Комнатае ки мебинен 5.5, 5.5 ба 6. Якум этаж ба сменблок бардоштагиай, дуюм ошона ба кирпичи пухта. Якум дуюм ошона отопление дора. 2 ошона хона. дарахтҳои мевадиҳанда. Оби шаҳрияй, светшон свети шаҳрӣ доимӣ. Масъалаш проблема нестай обу светаш. 2 ошона. ҳуҷҷатҳои хона ҳам 100%. Медароем даруни хона. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Инҷа печка кардагиам. Кондисионери калон 4 та кондисионер астай. Яхе чизош места, яхе чизоша мегирам. Комнатаи мо 6 ба 4.5. Инҷа кухня мешава. Кухни 5 ба 4. Якум дуюм ошона отопление дорад. Як бори дига такрор мекунем. Якум этажда ҳамом дорад. Душаве, термикс. Пластик задаги потолокаш. Инҷа ҷои ягончи кладовка. Найпарашам хеле. این خونه ما
6 ба 3 спальня. Дуюм хонаи дадруи ошона ятишда берун буд. Ба дуюм ошона мегзарем. جای خالی کلان می شود. خیلی سینسه. استادیون پاراد مکتب. این باوش. комната сар мекунем. Кишам спальни 6 ба 4 спальни мо. خونه ما شش با 4 نیمه خونه ما. شش با 4 نیم. فیبرازا بگی یک комната, две комната и دیگه درم بدرون اینجا ده. кондиционер, خونه گرم، отопление دوره. این استادیوم میامتا 350 метр сини дарвозаи Чимтепа Гипразим. Инҷа мактаба, инҷа стадион. инҷа ду комната дирам ба дирам. ин комнаташам ки нишон медиҳад анҷому мондаги. ин хона 3 ба 6 дуроза 3 ба 6. پایان میریم. اینجا بالره هم با سویت هم با کمر میتونه خونه را تپلینی گرم کنیم. اینجا پادوال داره کمک. اینجا دیاد تاپچان میگنش دروزه ها انجامون موندگی اوزیراش ده میتونه اینجا رنگی خانه میکنین جای 6 میکنین. اینجا 5 با 12 5 خشه 12 خی. آخرانگی کمناتش 8م کمناتش اینه.
3.5 ба 2.5 аиш. Овошо гуфтем ҳавои дуюмияи шаҳрай. Проблема нестай. Свечам проблема нест. Ҷаи зимхона бидун рӯхона. Иҷа райқа истифода намебарам. Душевое. Сухой пар. Турикай намебинем. Сухой пар. ҷо ҳоҷатхона. боғиш ҳамаш дарахтҳои мевадиҳанда. чорта кондитсионер дора, якум дуюм этаж отопление. Як ҳоҷатхонаи дига ҳо уҷада дора. Айни ҳол чи як ҳоҷатхонаро истифода мебарам, дар хона будагиша истифода мебарам, ё шаҳр истифода мебарам. Я мотори дигарам мондагиай дополнительни мабудо агар об нашава метонен айҷа об бигирен. Як бор дига такрор мекунем ҳамватанони азиз. Хона қарор дорад дар ноҳияи Сино, Гипразем, дарвозаи Чимтепа, 350 метр ай дарвоза масҷиди ҷумъахониро мегзарен, ба стадион мешава. Ай параш бари стадионда часпондагиай мактаб ав парайра. Маҳаллаи Сомон. Хона аз ду ошёна иборат аст. Якум ошёнаш ба сменблок сохтагиай, дуюм ошёнаш ба кирпичи пухта, байни якуму дуюм монолитай. Отопление дора, якум дуюм этаж, 8 комната, 4 кондитсионер. ҳоҷатхонаи берунӣ дита дора, душавой дора, сухой пар дора. Дар дурун як ҳоҷатхона дора, кухни. Нархи хона бародарони азиз $380,000 амрикоӣ. Хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерои телефон барои тамос 880 14 10 01 918 51 17 77. Дута номерай 880 14 10 01 918 51 17 77. марҳамат кунед ҳамватанони азиз. бо нархи хона арзон мешавад. телефон кунед. қатъи соҳиби хона бо аниқтарша соҳиби хона мефаҳмонад. худо нигаҳбонатон.